салом бинандагони азиз, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид аст. Мустақиман манзури шумо. Дар студия Ҳабибаи Комил ва сурдатарҷумон Авранг Қамаров. имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси ассамблеяи парлумонии созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, узви парлумони Финляндия хонум Пиа Лииса Каумаро ба ҳузур пазирафтанд. Дар мулоқот ҳолати кунунӣ ва дурнамои маҷмӯи ҳамкории Тоҷикистон бо созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо аз ҷумла робитаҳои байнипарлумонӣ баррасӣ гардид. Президенти кишвар таъкид намуданд, ки Тоҷикистон созмонро ҳамчун ниҳоди муҳим барои муколамаи созанда дар доираи ҳар се ченак низомию сиёсӣ, иқтисодию, муҳити зистӣ ва инсонӣ медонад. Таъкид гардид, ки Тоҷикистон авлавиятҳои раёсати Финляндияро дар самти пешгирӣ аз низоъҳо дар паҳнои созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, эҷоди эътимод, мубориза бо ҷиноятҳои дорои хусусияти фаромилӣ ва дигар мавзӯъҳо дастгирӣ менамояд. Зимни баррасии масоили амниятӣ, таҳкими шарикӣ дар муқовимат ба хавфу таҳдидҳои глобалӣ, аз ҷумла дар доираи раванди душанбе оид ба мубориза бо терроризм ва маблағгузории он муҳим дониста шуд. ҳамзамон таъкид гардид, ки ҳалли мушкилоти амниятӣ ҳамоно андешидани тадбирҳои минбаъдаи ҳамоҳангро тақозо менамояд. вобаста ба ченаки иқтисодӣ, муҳити зистӣ, таҳкими ҳамкорӣ барои роҳандозии лоиҳаҳои муассир мутобиқ ба ҳадафҳои рушди устувор, бахусус ҷиҳати тақвияти бахшҳои воқеии иқтисод, беҳбуди зерсохтор ва рушди минтақаҳо мувофиқи мақсад дониста шуд. масъалаҳои вобаста ба мудирияти захираҳои обиву энергетикӣ, тағйирёбии иқлим ва пешгирии офатҳои табиӣ низ аз ҷумлаи авлавиятҳои ҳамкорӣ номида шуд. таъмини баробарии гендерӣ, тавсеяи ширкати занон дар ҳаёти иҷтимоиву иқтисодӣ ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон аз мавзӯъҳои мубрами мулоқот буд. таъкид гардид, ки дар ченаки инсонӣ ҷониби Тоҷикистон омода аст. ҳамкориро бо созмон дар доираи стратегияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқи инсон барои давраи то соли 2038 идома диҳад. гуфтугӯи судманд ҳамчунин доир ба мавзӯъҳои алоҳидаи байналмилалию минтақавӣ, аз ҷумла бартараф намудани буҳронҳои мавҷуда ва эҷоди фазои боварию эътимод дар паҳнои масъулияти созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо сурат гирифт. ҳамчунин имрӯз дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони Милали Муттаҳид Сию Донгиевиро ба ҳузур пазирафтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, аз ҷумла бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ баррасӣ гардид. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастгирии доимии созмон аз талошҳои ҳукумати Тоҷикистон дар роҳи татбиқи афзалиятҳои миллии рушди устувор изҳори қаноатмандӣ намуданд. таваҷҷӯҳи зиёд ба тақвияти иқтидори комплекси агросаноатӣ, таъмини низоми босуботи озуқаворӣ, мутобиқшавӣ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист зоҳир гардид. татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои идораи самараноки замину захираҳои об, беҳбуди бахши чорводорӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҷангал, ҳифзи растаниҳо, дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат, идораи мубориза бо ҳашароти зараррасон, ҷорӣ намудани навовариҳо ва технологияҳои муосири кишоварзӣ зарур шумурда шуд. доир ба амалисозӣ барномаҳои муносиб дар самтҳои рақамикунонӣ, роҳандозии тадқиқоти бунёди илмӣ, рушди соҳаи тухмипарварӣ, ҳалли масъалаҳои экологӣ, аз ҷумла барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030 ва 10-солаи хоҷагидории оилавии Созмони миллат то соли 2028 гуфтугӯи судманд ҷараён гирифт. пешвои миллат ҳамзамон ба мудири кулли созмон барои дастгирӣ аз номинатсияҳои Тоҷикистон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифӣ гулобӣ ва ворид намудани онҳо ба мероси низоми кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ миннатдорӣ изҳори сипос карданд. ба мавзӯи ташкили гӯшаи Тоҷикистон дар қароргоҳи созмон низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. инчунин алоқамандии Тоҷикистон аз идомаи ҳамкории стратегӣ бо созмон дар ҳама самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак таъкид гардид.
بعد از ملاقات با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و بررسی مسائل همکاری تاجیکستان با سازمان ملل متحد و نهادهای آن، مدیر کل سازمان عضوقواری و کشاورزی این سازمان تسیو دونگیوی اندیشه‌هایش را در نزد خبرنگاران چنین بیان داشت. درودی من با مردم تاجیکستان با کشور زیبای تاجیکستان خیلی مردمی صمیمی مهمانپذیر حلاوت برده استادم از تشریفم و ما عین حال خیلی مذاکراتی پرثمر داشتیم با جناب عالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان. البته جناب عالی پرزیدنت کشور نه تنها همچون یک راهبری بزرگ برای تاجیکستان میباشند، اینچنین برای من همچون برادری بزرگم، برادری کلانی میباشند، چون که ما یک چند بار در چند فرصت امکانات داشتیم که با هم بخوریم، هم در جمهوری خلقی خیتای و هم در دیگر مناطق. و وقتی که من در دفتر کل ما در شهر ریم ایتالیا سال گذشته جناب عالی رو ما پذیرفتیم، یک ساعت امکانات داشتیم که با هم باشیم در چورابینی‌های مشترک اشتراک کنیم. و اینچنین میخواستم خواهد کنم که من برگشتم به تاجیکستان بابت یک بار دیگر تاکید نمودن عهده‌داری‌های ما نسبت دستگیری‌هایی که در من بعد ما با این کشور پیشکش می‌کنیم و همکاری گسترده می‌نماییم. اینچنین بابت رشته همکاری باز هم قوی‌تر برپا نمودن با وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان. جناب عالی در ساحه علل خصوص اگراری کشاورزی دانش خیلی زیاد، تجربه خیلی زیاد، خیلی غنی دارند و ما امکانات خوبی محکمرانی مسائل مربوطه ساحه را داشتیم، از شروع از زراعتکاری و مسائل گوناگون حتی تا با مسائل پرورش قطاس که در جمهوری تاجیکستان رشد رونق یافته است. اینچنین یعنی ذاتی از همه بزرگترین گوسفند که ذاتی حصاری می باشد، مسائل یعنی ماهی پروری و همه دیگر مسائلی که مربوط به ساحه کشاورزی هستند گرد اطراف آن گفتگو داشتیم و نسبت ذخیره های غنی که تاجیکستان دارد شروع از یعنی مردمی با فرهنگ و مردمی صاحب ملکه تا با ذخیره های طبیعی که شما دارید که میتواند از بیوگونوگونی به بیو عضوقواری یعنی گوناگونی عضوقواری آورده رساند به رشد این سمت. و من که خودم از جمهوری خلقی خیتای میباشم به نهایت فرهنگ و یعنی نظر ما با هم نزدیک میباشد به این منطقه و حلاوت بوده ایستادم از سطح مهمان نوازی غذاهای خیلی خیلی لذیذ تاجیکستان و فعال تشکیلات شما باقی میماند و کمک خود را در این جاده دریغ نخواهد داشت. روز نهایی من در تاجیکستان باشد خیلی تاثیرات خوب برداشتم و برمیگردم با خاطره های خیلی خوب از این کشور و الخصوص شهر زیبای دوشنبه که برای من یکی از بهترین زیباترین پایتخت‌ها می باشد در این منطقه. و اینچنین در ساحه چیتر گفتم زراعتکاری شروع از ماهی پروری، زراعتکاری و اینچنین چارواداری دیگر امکاناتی که کشور دارد همه آن نشان دهنده آینده خیلی درخشان تاجیکستان می باشد. You have a bright future. Thank you. 27 اپریل مدیر کل سازمان عضوقواری و کشاورزی سازمان ملل متحد تسیو دونگیوی و هیئت همراهانش به تاجیکستان تشریف آوردند. دوام 3 روز هیئت مهمانان در شهرهای دوشنبه، وحدت و حصار با فعالیت کارخانه‌های صنعتی، پرورش ماهی، گوسفند ذاتی حصاری، تجربه باغداری و فرهنگ عالمگیری ملت تاجیک شناس شدند. مدیر کل سازمان عضوقواری و کشاورزی سازمان ملل متحد تسیو دونگیو و هیئت همراهانش دوام 3 روز در شهرهای دوشنبه، وحدت و حصار با فعالیت کارخانه‌های صنعتی، پرورش ماهی، گوسفند ذاتی حصاری، تجربه باغداری و روند آماده‌کنی متخصصان برای ساحه کشاورزی شناس شدند. در شهر دوشنبه هیئت بانفوذ سازمان ملل متحد با محصولات استحصال نموده جمعیت دارای مسئولیت محدود مرمری و جمعیت دارای مسئولیت محدود اکوما بهای بلند دادند. تطبیق امتیازها، جلب سرمایه، وارد نمودن تکنولوژی معاصر و تأسیس انشاءات تعییناتش گوناگون استحصال کننده محصولات عوض کننده واردات مساعدت نمود. از جانب دیگر در شرایط زیادشوی طلبات با مواد غذایی این بهترین امکانیت به حساب می رود برای قانع گرداندن طلبات بازار استعمالی با محصولات استحصال خودی دارای صفت بلند. حالا در جمعیت دارای مسئولیت محدود اکوما اساساً از حساب امکانیت های طبیعی استحصال محصولات گوشتی با صفت زیاد گردانیده می شود. از جمله نمودهای نو از کوتوس در اکوما پسند میزاجان شده است.
дар кӯхи наврӯз ҳайати созмони милали муттаҳид бо намунаи ободгарию шаҳрсозии миллати тоҷик дар тӯли таърих шинос шуданд. бунёди ин кӯхи муҳташам дастоварди истиқлоли давлатӣ буда диққати ҳар фардро ба дунёи зебои офарандагӣ ва зебоипарастӣ мебарад. ин кӯхи муҳташам собитгари он аст ки таъриху тамаддуни миллат омӯзандаю пурифтихор аст. фарҳанги оламгир, хӯришу таомҳои гуногун, гиёҳҳои шифобахши табиӣ ва имкониятҳои сайёҳӣ ҳамчун намунаи асосии маданияти омӯзанда дар шаҳри ваҳдат муаррифӣ гардид. дастгирии намояндагони бахши хусусӣ ба истифодаи пурраи имкониятҳои табиии дар Айромид барои истеҳсоли моҳӣ мусоидат намудааст. ҳамчунин хоҷагиҳои моҳипарварии шаҳри ваҳдат дар ин рӯз дастовардҳои худро муаррифӣ карданд. аз 2082 тонна дар соли 2018 ба 5461 тонна баробар шудани истеҳсоли моҳӣ дар Тоҷикистон мисоли асосии рушди ин самти кишоварзӣ дар солҳои охир маҳсуб меёбад. таваҷҷӯҳи ҳозиринро истеҳсоли моҳии босифату дорои тамъили азиз ва имкониятҳои васеъи табиии Тоҷикистон ҷалб намуд. ин намунаи гӯсфанди зоти ҳисорӣ аст ки ба мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид ва ҳайати ҳамроҳонаш дар дараи Алмосӣ муаррифӣ карда шуд. ин зот дар натиҷаи фаъолияти якҷояи олимону чорвадорони тоҷик дар тӯли таърих то имрӯз офарида шуда, имрӯз дар дигар давлатҳо ба он ҳамчун намунаи асосӣ барои баланд бардоштани маҳсулнокии чорво таваҷҷӯҳ карда мешавад. ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 3 миллион сар гӯсфанди зоти ҳисорӣ парвариш меёбад ки аз ин 140 000 сараш ба шаҳри ҳисор рост меояд. қушқорҳои 1,5 сола ва 2 сола дар инҷа мо нишон додем ки мардуми дунё бинанд ки халқи тоҷик ҳамин дастоварди беҳтарини халқи тоҷик мо дар инҷа нишон додем. имрӯз халқи тоҷик, мардуми тоҷик ҳамин гӯсфанди ҳисория ана маъруфӣ кардааст ба ҳамин хотир ки ин вазни зиндаи мутлақ дорад. дар ҷаҳон ин вазн дар ҷаҳон нест. зурдрасӣ барраҳои ҳамисола таваллуд мешудагӣ дар чарогоҳи аз ҳама камтарин 320 грамм, чарогоҳҳои беҳтаринда 470 грамм вазн мегиранд. агар ина дар муддати дар як рӯз дар муддати агар 6 моҳ гирем агар то 65-70 килограмм вазн мегиранд. пош баланд мешавад, гарданаш дароз мешавад, баландиш ҳам баланд мешавад. гӯсфанди зоти ҳисорӣ. гӯсфанди зоти ҳисорӣ яке аз беҳтарин гӯсфандҳо дар дунё шуморда мешавад. як сола то 2 солаша то 200-220 кило 230 кило вазн мегирад. муаррифии имкониятҳои чорводорӣ, боғдорӣ, истеҳсоли маҳсулоти чорво, таому хӯришҳои гуногуни аз гиёҳҳои шифобахши баҳорӣ пешниҳод шуда писанди ҳозирин гардид. намунаи меҳмоннавозии миллати тоҷик аз қадим то имрӯз собитгари миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддун будани тоҷикон аст. I'm so delighted to come to official visit to Tajikistan. тоҷикистон барои мо як шарики дарозмуддат мебошад. мо солиёни зиёд ки ҳамкорӣ пурсамар дорем ва барои ман вақти сафари нахустинам ба тоҷикистон омадан ин сафари ман хеле барои ман хотирмон хоҳад буд. сафари мо ки доштем вохӯриё ки барпо намудем маълум мегардад ки аз нуқтаи назари рушди кишоварзӣ хеле ба таври ҳозиратзамон рушд карда истодааст. имконоти хеле бузурге мавҷуд аст ва дар ҳамин мавзеъ вақте мо омадем аз ҳамон навъи зоти ҳисорӣ ба мо яъне шиносоӣ пайдо кардем. ман ҳамчун олими ин соҳа фикр мекардам ки бисёр маълумот дорам, лекин дар бобати ана ҳамин зот ман бори нахуст аст ки ин қадар зоти калони чорворо, гӯсфанди калонро бузургро мебинам. дар бобати зоти навъи ҳисорӣ гӯсфанд гуфтанӣ ҳастам ки он ҳаҷми гӯсфанд ман бори нахуст аст ки ин қадар гӯсфанди муҳташам, гӯсфанди бузургро мебинам ва инчунин дар бобати сифату ширинӣ ва таъми худи анамин ангури тоифӣ ки ба ман муаррифӣ намуданд ки таърихи чанд ҳазор сола дорад, хеле ва хеле барои ман як чизи нав буд ва хеле аз он таассуроти зиёд бардоштам. боғдорӣ аз дигар самтҳои асосию афзалиятнок дар шаҳри ҳисор маҳсуб ёфта дараи Алмосӣ яке аз таъминкунандагони асосии бозори истеъмолӣ бо ангури тоифии дорои таъмили азиз маҳсуб меёбад. бо ранги хос ва таъм ангури ин мавзеъ бартарӣ дорад. мувофиқ ба шароити иқлим ба роҳ мондани раванди парвариш, имрӯз ангурпарвариро ба яке аз самтҳои сердаромад табдил додааст. 6 содиқ то 15 тонн ангура гирифтан мумкин аст. ангури ба сифати хуб мебошад. ангури зимистона аст. ангури тоифӣ зимистон то баҳора нигоҳ медорем. ангури хоҷагии мо 50 содиқ боғи ангур дорем. ангури
طایفی برای که مهنت کردن در کار بی مهنت انگور نمیشه. ҳайати созмони милали муттаҳид бо фаъолияти корхонаи истеҳсоли техникаҳои кишоварзӣ ва таҷрибаи парвариши сабзавот дар шароити гармхона шинос шуданд. дар давраи дигаргуншавии иқлим ва ба миён омадани талабот барои мутобиқгардонии раванди парвариш ба ҳолати имрӯзаи иқлим чунин таҷриба дар тоҷикистон намуна баҳогузорӣ шуд. ҳайати созмони милали муттаҳид дар донишгоҳи аграрии тоҷикистон бо намунаи таҷрибаи амалии парвариши сабзавот дар шароити гармхона, дастовардҳои илм дар солҳои истиқлоли давлатӣ ва таърихи муассиса дар осорхона шинос шуданд. дар ҳамин рӯз иқдоми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти қабул ва татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2040 намунаю шоиста баҳогузорӣ шуд. зимни мулоқот бо олимону донишҷӯёни донишгоҳи аграрӣ таҷрибаи тоҷикистон дар самти истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ бо назардошти шароити дигаргуншавии иқлим, парвариши чорво, фароҳам будани шароит барои таълиму тарбияи мутахассисони ҷавон ва таҳкими фаъолияти намояндагони илму истеҳсолот муфид арзёбӣ шуд. дар шароити имрӯзаи иқлим таҳкими робита байни илму истеҳсолот беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад барои афзун гардонидани дастовардҳои кишоварзӣ ва расидан ба таъмини амнияти озуқаворӣ. имрӯз ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар заминаи кори шӯро раванди татбиқи стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз ҷумла муайянӣ кардани вазифаи ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар самти татбиқи амалии он ба миён гузошта шуд. гузориш дар ин хусус. нақшаи амал бо 4 самти афзалиятнок. кори ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон ки бо иштироки ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа, намояндаи комилҳуқуқи раиси шӯро, узви шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарият ва намояндагони фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ барпо гардид бо такя ба стратегияи рушди зеҳнӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 самтҳои муҳим: фароҳам сохтани заминаҳои ҳуқуқии истифодаи зеҳни сунъӣ дар шароити ҷумҳурии тоҷикистон, муҳайё кардани фазои мусоид барои хизматрасониҳои электронии давлатӣ бо истифодаи унсурҳои зеҳни сунъӣ, таъмини шароити мусоиди таълим барои омӯзиш ва тақвияти истеъдодҳои инсонӣ ва баландбардоштани сатҳи рақобатпазирии молҳои саноатӣ бо истифода аз зеҳни сунъӣ муҳокима шуданд. вазифаҳои ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва татбиқи амалии он муайян карда шуд. ҷаласаи навбатии шӯро ба роҳ мондани ва амалисозии стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 ки 30 сентябри соли 2022 дар асоси амалисозии ҳадафи чорумин стратегии кишвар саноатикунонии рушди босуръат таҳия шудааст, ба миён гузошта шуд. яке аз ҳадафҳои асосии стратегияи мазкур таъмини соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, саноат ва дигар бахшҳо. ин таъмини соҳаҳо бо технологияи муосири пешрафтаи рақамӣ мебошад ки айни замон дар ҷумҳурии тоҷикистон ин раванд идома ёфта ва як қатор дастовардҳои назаррас низ ноил гардидем. зеҳни сунъӣ имрӯз дар ҷомеаи муосир аҳамияти хос дошта раванди кори инсонҳоро осон менамояд, чӣ аз ҷиҳати сарфаи вақт бошад, чӣ аз ҷиҳати тезтар иҷроиши кор ва хизматрасониҳо. ва гуфта метавонем ки айни замон тамоми мамлакатҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ ба ин раванд ҷорӣ шуданд ва ин раванд амалӣ гардида истодааст. инак дурнамои фаъолият бо консепсияи амал дар асоси тарҳрезии нақшаҳо дар раванди амалисозӣ ва татбиқи босамари стратегияи рушди зеҳни сунъӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз ҷониби иштирокчиён бо дар назардошти равандҳои муосир, истифода ва ҷорӣ намудани шаклу механизмҳои нав, хоса самаранокии корбарии шӯро пешниҳод шуд. дар ин замина бо мақсади боз ҳам судовар будани фаъолият саҳми аъзоёни шӯро дар татбиқ ва таҳкими ҳадафҳо муҳим дониста шуд. дар кори ҷаласаи навбатии шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси таҳрезиҳо, дархосту пешниҳодҳо ба қайд гирифта шуданд. бо назардошти ин аз ҷониби аъзоёни шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқ ба ҳадафҳо ҳуҷҷатҳои нақшавӣ таҳия гардида баҳри тасдиқ ва амал аз рӯи онҳо роҳнамоӣ сурат гирифт. бояд зикр кард ки шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии тоҷикистон ба ниҳоди бонуфузи иҷтимоию сиёсӣ табдил ёфта, ба ҳайати он намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ, ҳаракатҳо, ақалиятҳои миллӣ, созмонҳои ғайридавлатӣ, ҷамъиятӣ, динӣ ва ғайра дохиланд ки аз аҳамияти муҳими ин ниҳод дарак медиҳад.
давоми солҳои истиқлолияти давлатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бобати таъмини мустақилияти энергетикӣ қадамҳои устувор гузошт. Новобаста аз пешрафтҳои назаррас дар ин соҳа то ҳанӯз дар низоми энергетикии кишвар алалхусус дар самти истифодаи нерӯи барқ аз тарафи сокинон ва бархи корхонаҳои истеҳсоливу дигар ташкилот қонунвайронкуниҳои зиёд ба назар мерасанд. Аз ин хотир ҳукумати мамлакат чораҳои таъсиргузорро рӯи даст гирифт. Дар иртибот ба баррасии тасмимҳои тозаи дар самти пешгирии дуздии нерӯи барқ, напардохтани ҳаққи истифодаи он ва дигар мушкилоти марбут ба фаъолияти низоми энергетикии кишвар дар шаҳри Турсунзода тадбири оммафаҳмонӣ доир шуд. бо назардошти он ки талабот ба истифодаи қувваи барқ дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёт рӯз ба рӯз меафзояд, бояд ба самаранок ва мақсаднок истифода бурдани он аҳамияти ҷиддӣ диҳем. ин матлаб зимни баргузории ҷаласаи васеъи сохторҳои қудратӣ, прокуратура, вазорати корҳои дохилӣ, роҳбарони корхонаву ташкилот, раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ходимони дин ва намояндагони васоити ахбори оммаи ҷумҳуриявию маҳаллӣ ва фаъолони шаҳри Турсунзода дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бори дигар таъкид ва баррасӣ гардид. бо мақсади баланд бардоштани маданияти истифодабарии қувваи барқ ва шарҳи тағйиру иловаҳои нави қабулшуда ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони мақомотҳои дахлдор бори дигар нуктаҳои муҳими кодекси мазкурро ба ҳозирин фаҳмонида даъват ба амал оварданд ки усули хона ба хонаро истифода бурда дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд. дар рафти ин ҷаласа аз ҷониби прокурори шаҳр ва кормандони мақомоти прокуратураи шаҳри Турсунзода ба таври сода ва фаҳмо моҳияти тағйиру иловаҳои нав қабулшуда ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон расонида шуд. ҳамзамон бояд қайд кард ки сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ пеш аз ҳама давомнок нигоҳ доштани инфраструктураи қувваи барқ равона мегардад, инчунин ба сарфакории буҷаи оилавӣ, инчунин ба дигар соҳаҳое ки дар ин ҷода фаъолият менамоянд таъсири мусбӣ мерасонад. бояд ёдовар шуд ки дар рафти ҷаласа ба масъулин супоришҳои мушаххас дода шуда, ҳамзамон ба таври фаврӣ дар тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Турсунзода оид ба назорати қатъии ҳуқуқвайронкунии сокинон ситоди доимамалкунанда ташкил карда шуд. прокурори шаҳр моҳияти тағйиру илова ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардидаро мухтасар шарҳу тавзеҳ дода қайд намуд ки минбаъд барои вайрон кардани қоида ва меъёрҳои истифодаи қувваи барқ истифодабарандагон тибқи қонунҳои амалкунанда ҷавобгар мебошанд. сарфакорона ва самаранок истифода бурдани нерӯи барқ кори ҳамагон аст. бояд аҳли ҷомеа дар самти истифодаи нерӯи барқ маърифати сарфакориро аз худ намояд ва ба исрофи беҳудаи ҳар киловаттсоат нерӯи барқ роҳ надиҳанд. истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт маҳсуб меёбад. тавре гуфтем, дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, таъмир ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти техникӣ ва давра ба давра гузаштан ба низоми билингӣ, ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ доир ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон аз ҷониби намояндагони шабакаҳои барқ тадбирҳои зарурӣ ба роҳ монда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. муҳлати амалисозии пурраи яке аз ҳадафҳои стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ то рафт наздик мешавад. дар робита ба ин истифодабарандагони нерӯи барқро низ зарур аст ки талаботи қонунгузории мамлакатро дар ин самт риоя намуда истифодаи сарфакоронаи қувваи барқро ба роҳ монанд, то ин ки ҷиҳати таъминоти аҳолӣ мушкилоти мавҷуда бартараф карда шавад.
ба ин хотир 2 апрели соли ҷорӣ маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистонро ки бо мақсади пурзур намудани ҷавобгарии шахсони воқеӣ мансабдор ва ҳуқуқӣ барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ таҳия гардидааст қабул намуд. дар асоси тағйиру иловаҳои воридшуда минбаъд барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҷавобгарӣ пурзур карда шудааст. аз ҷумла ҷавобгарии ҷиноятӣ то маҳрум намудан аз озодӣ ба муҳлати то 10 сол муқаррар гардидааст. дар ҳамин замина филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб низ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда дар ин самт корҳои иловагӣ ҷараён доранд. дар умум аз ҷониби филиали шабакаҳои тақсимоти барқ дар бигем шаҳри Кӯлоб ба 200,828 муштарӣ хизматрасонӣ мекунад ки аз ин зиёда аз 192,000 муштариёни маишӣ яъне аҳолӣ ва 6,000 дигар муштариёни тиҷоратӣ ва муассисаҳо ташкилотро ташкил медиҳад, хизматрасонӣ менамояд. дар ин давра дар давраи сипаргашта барои камол намудани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқӣ дар минтақаи Кӯлоб дар умум 604 адад санадҳои ҷаримавӣ ва ҳисоббаробаркунӣ тартиб дода шуданд ба маблағи зиёда аз 1,180,000 сомон. нисбати пардохт намудани маблағи аз ҳисоби санадҳо тартиб дода шуда корбарӣ рафта истодааст. нисбати кам кардани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби кормандон корбариҳо намуда ба берун овардани ҳисобкунакҳои барқӣ аз он ҷумла тавонистем ки дар давраи сипаригашта талафоти нерӯи барқро ба 3,2%, яъне аз 36,8% ба 36,6% оварда расонем, яъне ки дар умум дар филиал 3,2% талафот кам карда шуд ва боз корҳо дар ин самт идома доранд. гурӯҳҳои корӣ дар якҷоягӣ бо кормандони шабакаҳои барқӣ аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ тартиб дода шуда дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб санҷишҳо рафта истодааст. бо мақсади кам кардани талафоти нерӯи барқ дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб аз ҷониби масъулони соҳа пайваста тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ ва амалӣ шуда истодааст. айни замон дар минтақаи Кӯлоб гурӯҳҳои корӣ ташкил гардида дар шаҳру ноҳияҳо корҳои санҷишӣ ва фаҳмондадиҳиро пурзур менамоянд. дар филиали ҷамъияти саҳмии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри Кӯлоб гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда дар он кормандони шабакаҳои барқи шаҳри Кӯлоб минтақа бо мақомотҳои қудратӣ шомил шудаанд. айни замон рӯйхати корхонаҳои қарздоре ки аз ҳисоби истифодабарии нерӯи барқ қарздор мебошанд, рӯйхати ҳамин корхонаҳои қарздор ба мақомотҳои қудратӣ пешниҳод карда шуда корбарӣ дар ин самт давом дорад. бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти намояндагони шабакаҳои барқ ва кам кардани талафоти нерӯи барқ аз ҷониби ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷикгидроэлектромонтаж дар шаҳри Кӯлоб раванди гузариш ба ҳисобкунакҳои барқии билингӣ идома дорад. айни замон дар шаҳри Кӯлоб дар асоси лоиҳаи кам намудани талафоти нерӯи барқ дар вилояти Хатнон раванди татбиқи лоиҳа амалӣ карда истодааст ки дар бар мегирад ивази хатҳои барқии ҳавоӣ фаршуда шуда ба ивази хатҳои барқии оиқшудаи нав, яъне иваз кардани симчӯбҳо, хатҳои сутунҳои оҳану бетунӣ дар хатҳои барқии ҳавоӣ, насбу васъи ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ ва инчунин ҷамъоварии маълумотҳои муштариён ки ба кордарории низоми билингиро дар бар мегирад тариқи автоматӣ ба роҳ монда мешавад. ҳамаи ин дар умум ба паст намудани, яъне кам намудани талафоти техникию тиҷоратии нерӯи барқ оварда мерасонад. оқилонаву сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ аз ҷониби ҳар як муштарӣ дар пешгирии ҷинояткорӣ, коҳиш додани ҳолатҳои ғайриқонунии истифодаи нерӯи барқ ва рушди иқтисодиёти кишвар мусоидат намуда, иҷрои чунин ӯҳдадориҳо рисолаи ватандӯстиву масъулияти шаҳрвандии ҳар як сокини мамлакат маҳсуб меёбад. Ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид. кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади оғози мавсими сайёҳати дохилӣ ба чанд самти мамлакат хатсайрҳои сайёҳиро фаъол намуд. ҳамкорони мо дар робита ба ифтитоҳи хатсайри душанбе айни мавзеи Искандаркӯл гузориш омода намуданд.
пеш аз оғози хатсайрҳо роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иштирокчиён мулоқот намуда иброз доштанд ки иқдоми мазкур бо мақсади иҷрои дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади рушди сайёҳии дохилӣ ба роҳ монда шуда дар навбати худ эҳсоси нави ифтихор ба мамлакат ва ё минтақаҳои гуногуни кишварро тавассути таблиғу ташвиқи мавзеъҳои сайёҳии кишвар аз ҷониби васоити ахбори омма ва блогерон ба вуҷуд оварда ба инкишофи сайёҳии дохилӣ ва афзоиши шумораи сайёҳони маҳаллӣ кӯмак менамояд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ ҷиҳати муаррифӣ имконатҳои сайёҳии таърихӣ табобати экологӣ ва фарҳангии кишвар маҳсуб меёбад, чунки имрӯзҳо дар кишвар ҳастанд нафароне ки аз дигар гӯшаву канори минтақаи кишвар огаҳ нестанд ва ин замина мегузорад барои рушди ин соҳа ва барои боз ҳам яъне ки ташрифи яъне ки сайёҳон аз дигар минтақа ба дигар минтақа ва ин барои боз ҳам яъне ки мустаҳкам кардани дӯстиву яъне ки шиносоӣ аз урфу одат дигар минтақаҳо замина мегузорад. дар доираи ташаббуси мазкур намояндагони вазорату идораҳо васоити ахбори омма ва блогерон ба мавзеъҳои гуногуни сайёҳии ҷумҳурӣ ҷиҳати таблиғу ташвиқи имкониятҳои сайёҳии кишвар дар шабакаҳои телевизионӣ ва интернетӣ ҷалб гардиданд. яке аз ин хатсайрҳо ба минтақаи зебои сайёҳии Искандаркӯл ҳаракат намуд. Искандаркӯл дар иҳотаи қаторкӯҳҳои Ҳисору Фон ки то 5000 метр баландӣ дорад ҷой гирифтааст ва дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ вилояти Суғди Тоҷикистон воқеъ аст. Искандаркӯл тамошогоҳи мардуми ҷаҳон аст ва бо обу ҳавои дилкушо, паррандаҳои хушилҳону манзараҳои дилфиреби худ дили ҳар бинандаро тасхир менамояд. Искандаркӯл дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр мавқеъ дорад. Искандаркӯл бисёр таърихи қадима дорад. дар бораи ин таърих ман боварӣ комил дорам ки меҳмонони имрӯзаи ватанӣ аз интернетҳо аз сарчашмаҳои илмӣ бисёр маълумоти зиёд гирифтагӣ ҳастанд. мо бо мақсади он омадем ки як табиати тоҷикистонро боз як бори дигар аз табиати тоҷикистон як лаззат барем, истироҳат кунем. ба яке аз мавзеъҳои дилфиреби ватанамон яъне Искандаркӯл омадем, назар кардем. бисёр ҳам ҷойҳои зебо, бисёр ҳам ҷойҳои хуб доштааст. имрӯз мо омадем истироҳат кардем ва аз имрӯз тасмим гирифтем ки дигар ба ин хел ҷойҳои зебои табиатамон тез омада назар кунем. дар ин ҷо бисёр чашмаҳои шифобахш яъне панҷчашма дидан кардем, обҳои шифобахш хеле ҳам ба мо писанд омад. дар атрофи Искандаркӯл панҷчашма мавҷуд аст ки бо таркиби бои минералии худ хеле машҳур мебошад. ба ақидаи роҳбалад оби ин чашма дорои калсий мебошад ки ба саломатӣ манфиати зиёд дорад. иштирокчиёни мавсими сайёҳати дохилӣ аз оби шифобахши чашмаҳо нӯшиҷон карда роҳ пеш гирифтанд ба сӯи шаршараи Фон. шаршараи Фон аз баландии 50 метр аз болои қуллаҳои сарбаафлоки ватан ба замин мерезад ва манзараи дилфиреберо ба вуҷуд меорад ки диққати ҳамагонро ба худ ҷалб менамояд. яке аз ҷолибиятҳои дигари ин мавзеъ Кӯли Морон ба шумор меравад ки дар атрофи ном ва таърихи он ақидаҳои зиёде мавҷуд аст. Кӯли Морон болотар аз Искандаркӯл ҷой гирифтааст ва бо зебоиҳои хосаи худ макони дилнишини сайру саёҳат ва истироҳати сайёҳони дохилию хориҷӣ гардидааст. Сегодня мы посетили озеро Искандаркуль. Оно отличается тем, что в этой локации не только одно озеро. Здесь есть один из самых больших водопадов Таджикистана. Это водопад Фанская Ниагара, Змеиное озеро, источники и пещера Буцефала. Очень классное место. Те, кто едут первый раз или хотят посетить именно горы, советую начать с этой локации. бо манзараҳои зебову нотакрор, обу ҳавои дилкушо ва олами бои набототу ҳайвонот, Искандаркӯл қалби ҳазорон сайёҳро тасхир намудааст. иштирокчиёни мавсими сайёҳати дохилӣ низ аз ин зебоиҳо баҳраманд гардида бо як ҷаҳон таассуроти хуб баргаштанд.
дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айне дар мавзӯи нақши пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳқиқи таърихи халқи тоҷик ҳамоиши илмии назариявии ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. ҳамоиши илмии назариявии ҷумҳуриявиро дар мавзӯи нақши пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳқиқи таърихи халқи тоҷик роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ифтитоҳ бахшида зикр доштанд ки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо офаридани асарҳои зиёди илмӣ, таърихӣ ва адабӣ дар пажӯҳиши таърихи халқи тоҷик нақши бориз гузоштаанд. таъкид шуд ки мақоми асарҳои пурғановати пешвои миллат дар ҷодаи тарбияи ҷавонон дар натиҷаи мутолиаи асарҳои тоҷикон дар оинаи таърих, тоҷикистон дар осонаи фардо, аз орён то сомониён, истиқлолият неъмати бебаҳост, истиқлолияти тоҷикистон ва эҳёи миллат, сарнавишти миллати соҳибтамаддун, чеҳраҳои мондагор ва ғайраҳо таъсири хуб доранд. дар ҳамоиш зикр шуд ки мақсади пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз таълифи ин асарҳо ин аст ки ҷавонон бояд худогоҳ бошанд ва таърихи давлату миллати худро хуб донанд ва дар ҷаҳони пурталотум мавқеи устувори шаҳрвандии худро нигоҳ дошта дар пешрафт, ободӣ ва суботи мамлакат саҳмгузорӣ намоянд. дар чорабинӣ дар мавзӯи баъзе андешаҳо перомони асари таърихи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тоҷикон дар оинаи таърих, пешвои миллат ва эҳёи анъанаҳои миллӣ ва ғайраҳо маърузаҳо ироа шуд. кори ҳамоиши ҷумҳуриявӣ дар бахшҳо идома ёфт. таи як моҳи охир дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон зиёда аз 5 гектар боғи нав бунёд ёфтааст. дар раванди чунин корҳои бунёдкорӣ дар 1 гектар замини санглохи ҳудуди ноҳияи Шуғнон боғи чормағз ва дигар дарахтони мевадиҳанда бунёд карда шуд. хосият Худоёрбекзода дар ҳамин хусус иттилои бештар дорад. давоми моҳи апрел дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беш аз 5 гектар боғ бунёд гардид ки дар ин корҳои бунёдӣ сокинони синну соли гуногун иштироки фаъолона доштанд. бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои муҳими ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти узуқаворӣ ва то соли 2037 табдил додани Тоҷикистон ба мамлакати сабз роҳандозӣ гардида, дар ин раванд давоми як моҳи охир дар ҳамаи ноҳияҳои вилоят боғҳои нави мевадиҳанда бунёд гардиданд. ҷиҳати вусъати маъракаи киштукори баҳорӣ ба бунёди боғҳои нави мевадиҳанда дар ноҳияи Шуғнон низ иқдоми нек гузошта шуда дар деҳаи Пашур мавзеи намунавӣ барои бунёди боғ муайян гардид. дар боғи навбунёд ки солҳо боз чун замини ғайрикорам ҳисобида мешуд, дар 1 гектар дар нақша ҳаст ки пиёзи сурх, лаблабӯи қанду сафид ва сабзӣ шинонда мешаванд. дар қисми дигари мавзе бунёди 1 гектар боғи чормағзи ҳамилӣ, тути ровандӣ ва 15 сотик замин барои ҳафзи моҳипарварӣ ба нақша гирифта шуд. дар масоҳати зиёда аз 1 гектар ниҳолҳои мевадиҳанда шинонда шуданд ва имрӯзҳо дар ноҳияи Шуғнон яъне тасмим гирифтем ки бунёди боғи дигар яъне чормағзи амелӣ яъне дар ин боғ бунёд мегардад. дар оянда боварии комил дорем ки ин як гӯшаи ноҳияи Шуғнон ба яке аз ҷойҳои зебоманзари ҷумҳурии Тоҷикистон табдил хоҳад ёфт. дар доираи супоришҳои ҳукумати мамлакат ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят дар ҳашари навбатӣ 3000 беғ дарахтони мевадиҳанда ба монанди себ, нок, олу, олуболу, шафтолу, зардолу ки аз вилоятҳои Суғду, Хатлон ва шаҳри Ваҳдат ва қисман аз Аврупо дастрас гардиданд шинонида шуданд. ҳамчунин 800 беғ дарахти ороишӣ дар шафати роҳ то боғи навбунёд шинонида шуд. дар ҳашари умумӣ дар баробари кормандони дастгоҳи раиси вилоят инчунин иdoраву муассисаҳои ноҳияи Шуғнон ширкат намуданд. ҳамзамон мутахассисони соҳаи кишоварзӣ низ дар ин ҳашар иштирок дошта барои нигоҳубини дарахтон ва назорат аз болои онҳо дар боғи навбунёд ба масъулин дастурҳои махсус дода барои идомаи ин тадбири нек ва бунёди боғи чормағзи ҳамилӣ ва тути ровандӣ тавсияҳои иловагиро баён намуданд. занбури асалпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади бахши кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, имрӯзҳо нафарони зиёд ба ин шуғл рӯй оварданд. аз ҷумла дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд ки барои парвариши занбури асал боду ҳавои мусоид дорад. теъдоди нафароне ки ба ин кор машғул мешаванд сол то сол зиёд мешавад.
соҳаи занбурпарварӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон яке аз соҳаҳои камхарҷ ва сердаромад ба ҳисоб меравад, зеро 93% қаламрави кишварро кӯҳҳо ташкил дода, захираҳои мавҷудаи растаниҳои шаҳддиҳанда имконият медиҳанд ки миқдори оилаҳои занбур ва истеҳсоли асал сол то сол зиёд карда шавад. аз ин лиҳоз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон соҳаи мазкур пайваста дастгирии ҳамаҷониба меёбад ва барномаҳои соҳавии таҳия гардида барои ноил шудан ба ин мақсадҳо мусоидат менамоянд. парвариши занбури асал барои зиёд шудани ҳосилнокии зироатҳои кишоварзӣ низ таъсири мусбӣ мерасонад. таҷрибаҳои илмию истеҳсолӣ нишон медиҳанд ки дар пайи бо занбури асал гардолуд шудан ҳосили боғот, пахта, офтобпараст ва дигар набототи энтомофилӣ аз 30 то 50% меафзояд. рушди минбаъдии соҳаи занбурпарварӣ дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат низ мавқеи намоён дорад. асалпарварони шаҳри Исфара ба он мекӯшанд ки баробари ба мардум асали тозаи хуштаъм пешкаш намудан, пешниҳоди дигар намудҳои маҳсулоти занбури асал аз қабили мум, шири занбур, заҳри занбур, ширеш, гарди гулро низ ба роҳ монанд. яке аз чунин асалпарварони соҳибтаҷриба Ғуломҷон Иброҳимов мебошад ки зиёда аз 30 сол ин ҷониб бо занбурпарварӣ машғул аст. ҳозир ҳамагӣ оилаи кӯҳна 64 та, наваш ки қरीब 90 та мешад. ҳозир бо оилаи 90 ҳисоб мекунем, 64 та ҳисоб мегирем. агар хоҳам агар ҳами бо оила зиёд мекунам, на хоҳам агар не. агар кор мӯл шавад мӯл мекунем, агар кор нашавад агар камтар мекунем. вақте ки семечка гул мекунад аз онҷо мегирем. агар ҳами оилаи ман агар ҳами 90 яшик 700-800 кило асал мегирам. сиёҳкӯва агар ҳаминҷо 50 яшин барам де як мошин портер мебарам. ҳами то 1 тонна мегирем де 700 то 1 тонна мегирем. ӯ ҳамасола зиёда аз 1 тонна асал мегирад ва мегӯяд ки асалгирӣ меҳнати зиёдро тақозо дорад ва бидуни заҳмат ҳосил ба даст намеояд. агар сари вақт аз паи занбур нашавед, тамоми оилаи занбурро аз даст додан мумкин аст. рушди соҳаи занбурпарварӣ ва афзоиши истеҳсоли асал имконият медиҳад ки ин намуди маҳсулот ба мардуми кишвар мунтазам дастрас гардаду сеҳатмандии шаҳрвандон қавӣ, буҷаи давлат ва оилаҳои кормандони соҳа ғанӣ гардад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ тибқи нақша дар ҳар ташкилот аз ҳисоби кормандони ҳайати роҳбарикунанда ё худ гурӯҳҳои махсусро омода мекунанд ки аъзои он дар ҳолатҳои сар задани вазъиятҳои эътиноӣ кӯмаки аввалин ба бошандагони муассиса расонанд. кормандони ин ниҳод дар ноҳияи ҷайҳун ин навбат ҳайати муассисаҳои таълимии ноҳияро бобати рафъи оқибатҳои офатҳои эҳтимолии табиӣ омода карданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ дар ноҳияи ҷайҳун бо иштироки директорону омӯзгорони фанни омодагии дифои ҳарбӣ, муассисаҳои таълимӣ ва кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия ташкилу гузаронида шуд. дар ибтидои чорабинӣ сардори бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ноҳия зарурати ҳамасола ташкилу баргузор намудани чунин як чорабинии ҳарбӣ ва тандурустиро барои хонандагону омӯзгорон шарҳ дод. ҳамчунин дар ин рӯз омӯзгорону собиқадорон ба сухан баромада изҳор доштанд ки Тоҷикистон диёри кӯҳисту ҳамасола дар шаҳру навоҳии он омадани селу ярч, фаромадани тармаю обхезӣ ва заминларзаю ба ин монанд дигар офатҳои табиӣ ба қайд гирифта мешавад. аз ин рӯ роҳандозӣ намудани ин қабил чорабиниҳо мо сокинонро омода менамояд то дар ҳолатҳои сар задани офатҳои табиӣ ба кӯмаки якдигар шитобем. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур ин омодагии ҳамаи хонандагони муассиса, тайёр намудани хонандагони муассиса ба ҳама гуна ҳолатҳои фавқулода мебошад. чорабинии мазкур баъд аз ба анҷом расидани таҳсили хониши хонандагон доир ба соҳаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар анҷоми таҳсили соли хониш дар ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти муҳимаи умумии ноҳия гузаронда мешавад. дар рафти чорабинӣ муайян карда шуд ки хонандагони муассиса ба ҳолатҳои фавқулода омода мебошанд. пас аз суханронии омӯзгорон дар синфхонаҳои алоҳида дарсҳои кушодро ба роҳ монданд. мавзӯи асосии дарсҳои кушодро ҳам ҳолатҳои фавқулода, обхезӣ, заминларзаю роҳҳои пешгирии он ташкил медод. ҳайати меҳмонон дар ин рӯз имкон пайдо карданд дар дарсҳои кушод ширкат варзида бо донишу малакаи хонандагону усули дарсгузарии устодон шинос гарданд.
баъдан бо садо додани бонги хатар хонандагону омӯзгорон аз рӯи нақшаи эвакуатсионӣ амал карда ҷуздонҳои худро болои сар гузошта эҳтиётона аз маҳалли хавфнок ба ҷои амнтар баромаданд. саҳнаи мазкур ҳолати заминларзаро нишон медод. чун хонандагону омӯзгорон бо шунидани бонги хатар худро ба ҷои бехавф расониданд, навбат ба нерӯҳои ғайриҳарбии омоданамудаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ноҳия расид. ҳар як дастаҳо аз рӯи вазифа амал карда ба кӯмаки зарардидагон шитобиданд. ҷароҳатбардошагонро сари вақт ба нуқтаҳои ёрирасони тиббӣ бурда кӯмаки аввалия расониданд. дастаҳое ки барои бехатарӣ ва тартиботи ҷамъиятӣ муваззаф буданд ба корҳои худ пардохта ғоратгарону қалобонро дастгир ва алангаи оташро ки ба ҷони сокинон таҳдид мекард сари вақт то омадани кормандони хадамоти оташфишонӣ хомӯш карданд. дар қисмати ҷанбастӣ ба як гурӯҳ фаъолон ва онҳое ки саҳми арзандаи худро дар ташкилу гузарондани чорабинии мазкур гузошта буданд ифтихорномаю сипоснома тақдим карданд. имрӯз дар мактаби байналмилалии президентӣ даври ниҳоии даъвати 18-уми озмуни ҷаҳонии пули забони чинӣ миёни толибилмони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 баргузор шуд. чорабинии мазкур бо ибтикори донишкадаи Конфутсии назди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон доир гардид. гузориш дар ин хусус. даври ниҳоии даъвати 18-уми озмуни ҷаҳонии пули забони чинӣ миёни толибилмони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 бо иштироки намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва сафорати ҷумҳурии мардумии Чин дар ҷумҳурии Тоҷикистону хонандагони муассисаҳои таълимӣ сурат гирифт. нотиқон дар ифтитоҳи ин чорабинӣ пиромони дастгирӣ ва пешбурди фаъолияти таълими забони чинӣ, омода намудани кадрҳои болаёқати донандаи забони чинӣ ва тарғиби забон ва фарҳанги чин дар Тоҷикистон ибрози андеша карданд. тазаккур дода шуд ки озмуни пули забони чинӣ аз соли 2002 инҷониб ҳамасола баргузор гардида ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи васеъ ихлосмандони забони чинӣ дар саросари ҷаҳон қарор гирифтааст ва нуфузи он пайваста афзоиш меёбад. гуфта шуд ки забони чинӣ яке аз 6 забони расмии Созмони Милали Муттаҳид мебошад ки таърихи чандин ҳазорсолаи Чинро дар худ таҷассум намуда фарҳанг ва тамаддуни дурахшони чиниро иншо намудааст. таъкид рафт ки солҳои охир таҳти роҳбарии сарони ду кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси ҷумҳурии мардумии Чин Си Ҷинпин муносибатҳои дӯстона, ҳамсоягии нек ва шарикии Тоҷикистон ва Чин ба таври мунтазам ва устувор рушд мекунанд. аснои баромадҳо таъкид гардид ки таҳкими бештари ҳамкории Тоҷикистон ва Чин ба мутахассисони сатҳи баланд ниёз дорад ки на танҳо донандаи забони чинӣ бошанд, балки ба шароити иқтисодиву сиёсии ҳар ду кишвар низ ошно бошанд. афзоиши шавқу рағбати омӯзиши забони чинӣ дар байни ҷавонони Тоҷикистон ва зиёд шудани гурӯҳҳои омӯзиши ин забон дар донишкадаи Конфутсии назди Донишгоҳи миллии Тоҷикистон махсус таъкид шуд. даври ниҳоии озмуни пули забони чинӣ миёни толибилмон дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки 8 нафар довталаб аз муассисаҳои таълимии шаҳрҳои Душанбе, Ваҳдат ва Хуҷанд сурат гирифт. ширкаткунандагони ин тадбир сатҳи забондонӣ ва ҳунару маҳорати аз худкардаи худро ки арзишҳои миллию фарҳангии чиниро дар бар мегирифт пешниҳоди ҳайати ҳакамон гардониданд. ҳамин тариқ баъд аз омӯзиши ҳаматарафа ва баҳогузорӣ ғолибони даври ниҳоии даъвати 18-уми озмуни ҷаҳонии пули забони чинӣ миёни толибилмони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2025 муайян шуданд. дар ноҳияи Тоҷикобод даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман доир гардид. ҳайати ҳакамон аз ҳисоби довталабон ки сол то сол теъдодашон рӯ ба афзоиш аст, беҳтаринҳоро барои марҳилаҳои баъдӣ интихоб намуданд. дар ҳоле кохи фарҳанги ноҳияи Тоҷикобод даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардид ки дар он 64 нафар беҳтарин иштирокчиёни озмун аз рӯи номинатсияҳои муқарраршуда ширкат варзиданд. ба ҳозирин ҳунарнамои иштирокчиёни озмун аз рӯи номинатсияҳои сарояндагӣ ва жанрҳои анъанавӣ ба соҳибписанд омад. зимни баромад ҳунарварони наврасу ҷавон маҳорати иҷодии худро пешкаши ҳакамон намуда бо иҷрои суруд ду таронаҳои мардумӣ хотири ҳозиринро болида намуданд. дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман аз рӯи номинатсияи расомӣ иштирок кардам. озмун дар як сатҳи баланд баргузор гашт, ҳамаи чиз шаффоф буд.
аз рӯи ин номинатсия дар расомӣ иштирок кардам ва аз тарафи аъзои ҳакамон ба даври минтақавӣ роҳхат гирифтам. ҳадаф аз гузарондани озмуни мазкур пеш аз ҳама дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбии ҷавонону наврасон ва эҷоди мусиқии нав буд, ки масъулини чорабинӣ ба ин ҳадафҳо то андозае комёб гардиданд. дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман 64 нафар аз рӯи номинатсияҳои сарояндагӣ дар жанрҳои анъанавии эстрадӣ ва инчунин расомӣ иштирок намуданд. рафти озмун нишон дод, ки омодагии иштирокчиён имсол хуб буда теъдоди шавқмандон барои иштирок дар озмуни мазкур сол то сол меафзояд. аз ҷумла имсол довталабон нисбати солҳои қаблӣ зиёд иштирок намуданд. озмуни мазкур ба тарбияи наврасон ҷавонон дар рӯҳияи зебошиносию ватандӯстӣ ва дарёфти истеъдодҳои наву нодир мусоидат менамояд. дар озмун ҳакамон ба баромади иштирокчиёни беҳтарини чорабинӣ баҳои баланд дода, ғолибони озмун дар бахши сарояндагӣ ва расомӣ ба даври навбатӣ роҳхат гирифтанд. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи тоҷикобод аз рӯи номинатсияи гуногун доир гардида 23 нафар ғолибон ба даври минтақавӣ роҳхат гирифтанд. бо таваҷҷуҳи ҳамешагии роҳбарияти олии кишвар дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон дурдасттарин ҷамоат ва деҳоти мамлакат ободу зебо гардида сатҳи зиндагии сокинонро ба беҳбудӣ ниҳудааст. сокинони ҷамоати деҳоти сари хосори ноҳияи Балҷувон ҷашни Наврӯзро бо бунёдкориҳо таҷлил намуданд. ҷамоати деҳоти сарихусори ноҳияи Балҷувон дар баробари дигар деҳоти дурдасти кишвар дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ободу зебо гардидааст. табиати дилфиреби ин мавзеъ диққати ҳазорон сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб кардааст ва ҳамасола барои тамошо ва истироҳат ба сарихусор меоянд. ҳамзамон дар маркази ҷамоат сохтмони иншооти маданию маишӣ, тандурустӣ, фарҳангӣ, тиббию маориф ва савдою хизматрасонӣ идома доранд. бо шукргузорӣ аз сулҳу субот ва сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат сокинон Наврӯзи байналмилалиро бо рӯҳи болида ҷашн мегиранд. наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллати тоҷик буда тарихи зиёда аз 6000 сола умр дорад. дар ноҳияи Балҷувон алалхусус дар ҷамоати дурдасти сари хусор имрӯз бо як шукӯҳ шаҳомати хоса ҷашн гирифта истодааст. наврӯз ин нишон аз саршавии кишту кори деҳқонон ва эҳёи табиат мебошад. дар ҳудуди ҷамоати сари хусор хоҷагии ҷангали сари хусор инчунин парки табиии сари хусор фаъолият менамояд, ки дар аввалҳои саршавии баҳори нозанин ба кору саҳроӣ шурӯъ намуда барои боз ҳам зебову обод намудани ин диёр саҳми худашонро мегузоранд. дар майдони парчами давлатӣ сокинони деҳаҳои ҷамоати деҳоти сарихусор хони наврӯзӣ ороста рӯи онро чун анъанаи ин ҷашни ниёгон ҳафтсину ҳафтчин гузоштаанд. намудҳои гуногуни хӯрокҳои миллӣ ба ин мавзеъ хос хӯришҳо ва хӯрокҳои наврӯзӣ аз қабили суманаку оши бурида, далдаю алафҷӯшак, ширбиринҷу ширкаду ва сабзавоту меваҷоти дар боғҳо ва заминҳои кишти сари хусор парваридаро ба намоиш гузоштаанд. занону бонувон ва кулли сокинон либосҳои миллии чакану атласу адрас ба бар карда ҳамдигарро табрик мегуфтанд. дар ин ҷашнгоҳ кӯдакон бештар шодию хурсандӣ мекарданд ва ҳар гуна бозӣ ва мусобиқаҳоро байни ҳам мегузарониданд. ҳамаи мардуми заҳматкашӣ, мардуми сари хосор ба ин наврӯз бо тайёрӣ, бо як рӯҳу илҳоми тоза, рӯҳияи болида наврӯзро ҷашн гирифта истоданд. дар ҷамоати деҳоти сарихусори ноҳияи Балҷувон муассисаи давлатии хоҷагии ҷангал ва парки табиӣ фаъолият доранд, ки дар ин наврӯзгоҳ намунаи маҳсулоти аз ҷангалзор ҷамъоварӣ кардаи хешро ба маърази дид гузоштанд. раиси ноҳияи Балҷувон ҳозирон ва кулли мардуми ҷамоати деҳоти сарихусорро бо ин ҷашни аҷдодӣ табрику муборакбод гуфта иброз доштанд, ки наврӯз ваҳдат аст. наврӯз ба ҳамоҳии мардум, зиндашавии табиат ва оғози мавсими кишту кор аст. аз ин рӯ мебояд ба истиқболи ин ҷашн кӯшиш намоем, ки ба саҳро баромада аз ҳар як порча замин самаранок истифода барем ва истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзоиш диҳем. дар идомаи чорабинӣ барномаи фарҳангии сокинони ҷамоати деҳот бо ворид гардидани наврӯзу бобои деҳқон ба ҷашнгоҳ ва иҷрои суруду рақсҳо ба наврӯзгоҳ шукӯҳи дигар бахшид. тантанаҳои наврӯзӣ дар ҷамоати деҳоти сарихусори ноҳияи Балҷувон то бегоҳ идома ёфтанд. тамошобинони азиз, ин буд барномаи иттилоотии навид, ки мустақиман манзури шумо гардонидем. тансиҳатию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр, то дидори оянда.
нақшаи олӣ доред? мо пешниҳоди олӣ дорем. барои босозии тарабхонаву ошхона акнун ба Kitwin муроҷиат намоед, зеро мо аз рӯи хоҳишу завқи шумо тамоми таҷҳизоти ошхонаатонро сохта ҷобаҷо мегузорем. саркарда аз мебел то техникаи маишӣ ба монанди яхдону плитаҳои калонҳаҷм, инчунин зарфҳои гуногуни босифатро ки ба таъсири равғану оташ тоб оваранд бурда ба ҷои лозима насб мекунем. бо таҷҳизоти техникии Kitwin ошхонаву тарабхонаи шумо замонавиву бароҳат хоҳад шуд. таҷҳизоти техникии Kitwin орзуҳои деринаи шуморо ҳам босифат ва ҳам зуд амалӣ месозад. фармоиш диҳед ва натиҷаашро худ бубинед. фоизҳо паст карда шуданд. шумо интизор будед ва мо онро амалӣ кардем. қарзҳои тиҷоратӣ аз 15% солона то 3 миллион сомонӣ ва ба муҳлати то 48 моҳ. тиҷорат бояд сазоворона дастгирӣ ёбад. соҳибкорони азиз, мо шуморо дар ICB интизорем. ICB шарики рушди шумо. Ни одной маме не будет спокойно, когда плохо ее ребенку. Пардифен Kids можно применять с 6 месяцев. Он помогает при температуре, а еще он снимает боль, даже зубную. Пардифен Kids. Ребенку не больно, и мама спокойна. Продукция компании Вегафарм.